салом алейкум бародаро. паго насиб кардагӣ боша як прямой эфир мекунем дар бораи аз хиди Германия то Тоҷикистон ва Россия мошин бурдан ё запчасти мошин. ман дар каналам аз сабабе ки камтар мушкилот шид ман прямой эфир кардан наметавонам то муддати 3 моҳа. як канали дига дорам ва каналам мемонам дар ҳамин таги видео силкаша, метавонед дар вай канал дуроен саволотуна ҷамъ кунед. насиб кардагӣ боша паго ки эфир кардем пурра аз саволотуна масалан ҷавоб мегардонем, саволи додагитона хеле насиб кардагӣ боша паго интизор мешем. дар таги видео нависен масалан кай прямой эфир кунем барои шумо хубтар боша. мо мекунем прямой эфира, хатиам одамо худшон мешинем, гап мезанем, баъд метавонем саволотуна тиен, баъд бо баъзе масъалае ки ҳастае ки масалан ҳамин хиди Германия то Тоҷикистон ва Россия мошин ё запчаст бурдана масалан бо як боварӣ шумо да боша, насиб кардагӣ боша як ду мошин равон кардагием. ҳамон мошино ки расидан бо ваёрам видео мекунем, мемонем ки хайнаҳо мо ҳақиқатан мо мошин равон кардан метавонем. равон кардем, одамо гирифтан. баъд бо чизое ки масалан баъзе чизое ки барои боварӣ шумо боша мо гап мезанем. насиб кардагӣ боша паго интизор бошен. боқӣ дар амони худо бошен.